маблағҳои худро бо самараи бештар идора кардан мехоҳед? Барои корти лаҳза дар сомонаи lahza.megafon.tj дархост гузоред ё омода онро дар худи идораи Мегафон Тоҷикистон дастрас намоед. Ана акнун шумо дорандаи комёби корти кобрендинги лаҳза аз ҳумо ва Мегафон Тоҷикистон гардидед. Бо ёрии он шумо метавонед қарзҳоро осон ба даст оред. интиқолҳои пулиро аз Русия қабул намоед. Онро ба ҳамёни замимаи Мегафон Лайв ё ҳумо онлайн пайваст кунед ва ҳамаи афзалиятҳоро бо роҳи бозҳамдастрас истифода баред. ҳангоми анҷоми пардохт бо корт тавассути замимаи Мегафон Лайв ба шумо дар доираи барномаи раҳмат қолҳо тӯҳфа мегарданд. корти лаҳза аз Мегафон Тоҷикистон ва ҳумо. маблағҳоро бо самар идора намо. дуруд ба шумо бинандагони гиромӣ. ба барномаи навбатии футболи Осиё таваҷҷӯҳ мекунем. дирӯз дастаи мунтахаби наврасони то 16 солаи Тоҷикистон дар варзишгоҳи 20 солагии Истиқлол дар шаҳри Хуҷанд бозии таҷрибавию дӯстонаи худро бо дастаи наврасони Ӯзбекистон дар ҳамин сину сол баргузор намуд. дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ва Ӯзбекистон соли оянда дар бозиҳои ниҳоии чемпионати Осиё ширкат меварзанд. бозии ҳарду даста зебову диданӣ буд. дастаҳои мунтахаби 16 солаи Тоҷикистон ва Ӯзбекистон соли 2019 дар бозиҳои ҷоми Кафа Кап дар шаҳри Душанбе бо ҳам қувва озмуда буданд ва он вақт вохӯрии ин дастаҳо бо ҳисоби 1-1 ба анҷом расида буд ва Алиҷони Айнӣ дар он бозӣ ба дарвозаи дастаи мунтахаби Ӯзбекистон тӯбе зада буд. аммо дар бозии имрӯза набудани ҳам Алиҷони Айнӣ ва ҳам Муҳаммадворис Сайдалиев эҳсос мегардид. ба ин нигоҳ накарда Аҳлиддин Турдиев сармураббии дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон аз бозии футболбозони мо қаноатманд хоҳад буд, чунки футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон хеле моҳирона бозӣ карданд ва тавонистанд ки дар ин бозӣ пирӯзӣ ба даст оранд. ҳоло ин бо пироҳанҳои сафед инҷо футболбозони дастаи меҳмон Ӯзбекистон ҳастанд. онҳо ҳам дар бозии дар варзишгоҳи Истиқлоли шаҳри Хуҷанд барпо гардида имкониятҳои голзанӣ доштанд, вале футболбозони мо тавонистанд дар дақиқаи 38 тавассути голи Хусраф Тоиров баъди зарбаи кунҷӣ ҳисобро боз кунанд ва ҳоло ин манзури мо мегардад бисёр ҳам инҷо олӣ бозӣ карданд. бубинед 6 нафар бозигарони дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар майдони назди дарвоза ҳастанд ва дарвозабони Ӯзбекистон Асрорбек Кенҷаев ҳам аз дарвоза хеле берун баромада буд ва натавонист пеши роҳи ин бозиро бигирад. футболбозони мо бо ҳисоби 1-0 ба пирӯзӣ ноил шуданд ва дар қисми дуввум ҳам лаҳзаҳои голзании хеле зиёдеро онҳо ба вуҷуд оварданд. ҳаяте ки сармураббии дастаи мо ба ин бозӣ гирифта буд, Сафар Муҳаммад Ғафуров дар дарвоза, Фахриддин Аҳтамов, Раҳматчӯ Раҳматзода, Меҳрубони Абдурауф, Аббос Андалебов, Абдуфаттоҳи Худоидодзода, Муҷовид Шоҳвайсуддинов, Кабир Салимшоев, Хусраф Тоиров, Уквиддин Шомродов ва Беҷан Нишонбойзода хеле хуб бозӣ карданд. ҳарчанд футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон имкониятҳои хуби голзаниро ба вуҷуд оварданд, вале задани дигар голи дуввум ба онҳо муяссар нагардид. Ӯзбекистониҳо ҳам ҳолатҳои мувофиқро ба голзанӣ пайдо карданд, вале дарвозабони мо Сафар Муҳаммад Ғафуров бисёр ҳолатҳоро барҳам зад. дар натиҷа бозӣ бо ҳисоби 1-0 бо пирӯзии футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба анҷом расид. ҳафтаи равон даври 16-уми чемпионати мамлакат дар тақдири бисёре аз дастаҳо нақши бузурги худро гузошт. чемпиони ҳашкаратаи Тоҷикистон Истиқлоли Душанбе баъди бозии сафариаш дар шаҳри Бохтар бо Хатлон маротибаи нӯҳум унвони чемпиониро пеш аз муҳлат ба даст овард. ин дар ҳоле ба амал омад ки истиқлолиҳо бозиро бо натиҷаи 1-1 мусовӣ анҷом доданду ҳарифи асосии онҳо Хуҷанди Хуҷанд аз Кӯктош бо натиҷаи 1-2 шикаст хӯрд. истиқлол аз ин пеш солҳои 2010, 2011 ва баъдан аз соли 2014 инҷониб ба чунин дастовард сазовор гардида ҷои аввалро ба ягон даста надодааст. дастаи Хатлони Бохтар ягона дастаест ки дар мавсими соли 2020 дар муқобили дастаи Истиқлол чемпиони ҳашкарата хеле хуб бозӣ кардааст ва ҳатто метавонист дар марҳилаи аввал ба пирӯзӣ ноил шавад. аммо дар бозии ҷавобие ки дар Бохтар дар варзишгоҳи Пахтакор баргузор гардид, дар дақиқаи 45 Рустам Соиров бо ҳамин голи зебояш ҳисобро боз кард ва меҳмононро ба сафи пеш баровард. бозӣ бисёр ҳам ҷолиб буд. ҳоло бубинед ин футболбози ҷавони даста ниҳоят зарбае зад ки Куае Годсон дарвозабони дастаи Хатлон бечуне чаро
ба ин тӯб расида натавонист. Футболбозони дастаи Хатлон дар нимаи дуюм бозиашонро беҳтар карданд ва аллакай дар дақиқаи дуюми вақти иловашуда ҳуқуқ пайдо карданд ки дар назди дарвозаи дастаи Истиқлол хеле хуб бозӣ кунанд ва баъди аз позида афтондани футболбози дастаи Хатлон ҷазои 11 метра таъин гардид ва дар ин ҷо хатоӣ аз ҷониби Зоир Ҷӯрабоев сурат гирифт ки ҳоло ин ҷо мо шумо мебинем. Ин зарбаи ҷаримавиро Кароматло Саидов дар дақиқаи 47 бо гол анҷом дод ва бозӣ бо ҳисоби 1-1 хотима ёфт. Аммо дар ҷараёни ин вохӯрӣ дигар ҳолатҳое ҳам буданд ки дар бозӣ метавонистанд ҳам соҳибони майдон ва ҳам Истиқлол ба задани голи пирӯзиовар сазовор гарданд, аммо ин тавр нашуд. Дар ин вохӯрӣ Алексей Ларин ба ҳайси бозигари беҳтарин интихоб гардид. Хуб беҳуда ҳам нест, чунки Ларин дар хати муҳофизат нагузошт ки ҳамлагарони дастаи Хатлон ба задани гол муваффақ шаванд. Ин ҷо бубинед 7-8 нафар бозигарони дастаи Истиқлол барои пирӯзиро ба даст овардан ба майдони назди дарвоза омаданд ва натавонистанд ки тӯбро аниқ ба нишон расонанд ва дар ниҳояти кор бозӣ тавре гуфтем бо ҳисоби баробарӣ ба поён расид. дастаи Хуҷанд барои соҳиби мақоми дуввум шудан каме ҳам бошад вазъи худро ноором кард. агар дар се бозии боқимонда футболбозони соҳили сир ба гирифтани 4 хол сазовор нагарданд ва Хатлон бо Кӯктош дар ҳама бозиҳо пирӯзӣ ба даст оранд, пас пешгӯӣ кардан кадом даста соҳиби ҷои дуввум мешавад душвор хоҳад шуд. Хуҷанд дар бозӣ бо дастаи Кӯктош хуб бозӣ накард. дастаи Хуҷанд ҳам баробари Истиқлол мехост дар ин лаҳзаҳо ба пирӯзӣ ноил шавад ва дар муқобили дастаи Кӯктош ҷои дуюмро ба худ ихтисос диҳад. агар Хуҷанд дар ин вохӯрӣ ғалаба мекард, он вақт футболбозони соҳили сир метавонистанд ки бартарии худро барои гирифтани мавқеи дуюм хуб ишғол кунанд. аммо футболбозони дастаи Кӯктош ба ин имконият надоданд. ҳарчанд соҳибони майдон дар лаҳзаҳои хеле қулай барои худ бисёр ҳам вазъиятҳои муфидро ба бор оварданд ва дар натиҷа ба Тоҳир Малодӯстов муяссар шуд ки як голи зеборо ба самар расонад. ин ҷо ҳоло мо голи Тоҳир Малодӯстовро мебинем. дақиқаи 37 соҳибони майдон дастаи Хуҷанд ба сафи пеш баромаданд, вале аз чӣ бошад ки ин гол шасти бозии онҳоро дигар кард ва дар натиҷа футболбозони ин даста тамоми бартариро ба меҳмон доданд. футболбозони ноҳияи рӯдакӣ бошанд. ҳоло ин гол хеле такрори зиёд буд. ин ҷо ба зеб ҳам буд, голи зебо ҳам буд аз ҷониби футболбозони ин даста ва баъдан футболбозони дастаи Кӯктош аллакай дар нимаи дуюм тавонистанд ҳисобро аввал баробар кунанд. ҳоло ин лаҳза паси сар мешавад, аммо Кӯктош ҳам дар ҳамин радиф гуфтан мумкин аст ки барои гирифтани мақоми дуюм ва сеюм ҳоло кӯшиши ғайрати зиёд мекунад ва Мбеке Дюедони ки аз дастаи Истарафшан ба ин даста омада буд, ҳар як бозӣ бо голи задаш номи худро ба протоколи бозӣ сабт мекунад. дар ин бозӣ ҳам дар дақиқаи 49 маҳз Мбеке тавонист як партофти олиро бо зарбаи сар вориди тӯри дарвозаи Муриддин Ҳасанов кунад. дарвозабони дастаи мунтахаби ҷавони Тоҷикистон ин ҳолати зарбаро надид ва ҳатто ба тарафи тӯб ҳам нарафт. аммо бори дигар Мбеке як ҳолати дигарро барои дастааш фароҳам овард ва довар дар ин вохӯрӣ барои Беҳрӯз Муртазоев барои задани зарбаи ҷазо, яъне ба футболбозони дастаи Хуҷанд ҷазо дод ва зарбаи пеналти таъин гардид. зарбаи ҳоло бори дигар ин ҷо бубинед, дар ҳақиқат ин ҷо ҳолати тела додан аз ҷониби муҳофизатгари дастаи Хуҷанд эҳсос гардид. Ойбек Абдуғафоров буд ва дар натиҷа футболбозони дастаи Кӯктош бо ин голи задаи Маҳмадшарифи Саидхоҷа ба сафи пеш баромаданд 2-1. аз чӣ бошад ки ин голи задашуда дар рӯҳияи бозигарони дастаи Хуҷанд дигаргунӣ ворид накард, яъне барои боз ҳам баробар кардани ҳисоб кӯшиши зиёд ба харҷ надоданд. дар натиҷа футболбозони дастаи Кӯктош бар Хуҷанд бо ҳисоби 1-2 зафар ёфтанд ва муборизаро барои ҷои дуюм ва сеюм идома медиҳанд. дар зинаҳои поёнии ҷадвали мусобиқот низ мубориза ба авҷи аъло мерасад. Локомотив Помир оҳиста оҳиста ба худ омада имтиёзҳои заруриро
ба сабаби дастовардҳояш ҷамъ меорад. яке аз бозиҳои серголи даври 16-ум маҳз бозии байни дастаҳои Локомотив Помир ва клуби марказии варзиши Артиш буд ки аз он лаззат бурдем. бозии байни дастаҳои Локомотив Помир ва клуби марказии варзиши Артишро яке аз бозиҳои беҳтарини ин давр ҳисобидан мумкин аст, зеро дар ин ҷо кӯшишу ғайрат барои ғалаба аз ҷониби ҳарду даста бар аъло намоён буд ва футболбозони дастаи клуби марказии варзиши Артиш баъди ҳамин ҳуҷуме ки Нодирбек ба иҷро расонид ва футболбози дастаи Локомотив Помир бо дасташ бозӣ кард, таъини зарбаи пеналти шуд ва онро Шервонӣ Мабадшоев ба самар расонид. ҳарчанд баҳсҳо дар бораи ин пеналтие ки таъин шуда буд аз ҷониби Насрулло Кабиров зиёд ҳастанд, берун аз майдони назди дарвоза қоидаи бозӣ вайрон карда шуд, аммо довар он пеналтие ки таъин кард бо муваффақият ба самар расонида шуд. баъди ин футболбозони клуби марказии варзиши Артиш ба худ омаданд дар ҳамон ҳолате ки қисми дуюми ин вохӯрӣ ба голборон табдил ёфт. ҳоло ба мо Шорух Қирғизбоевро нишон медиҳанд, инчунин Шервонӣ Мабадшоевро ки голи аввалинро яке ба самар расонду, дигаре онро ҳифз карда натавонист. клуби марказии варзиши Артиш бо вуҷуди он ки дар намолавҳаи бозӣ як бар сифр ба нафъи онҳо буд, хостанд ки ба сафи пеш раванд ва бозиро боз тағйир диҳанд, вале футболбозони ҷавони Локомотив Помир ба худ як нерӯи тоза гирифтанд ва ба майдон омадани бисёр бозигарон ба бозии онҳо таъсири худро расонд. аз ҷумла ба майдон омадани он бозигароне ки дар хати ҳимоя бозӣ мекарданд, Манучер Сафаров бозиро тамоман дигар кард ва дар дақиқаи 56-ум Азизбек Ҳасанов бисёр як зарбаи олие зад аз болои сари дарвозабон Иван Пономаренко ва ӯ моту маҳбуд шуда буд. бори дигар бубинед бисёр голи ғалатӣ ва зебо ки ба ин тӯбро баргардондан ниҳоят душвор буд ва он ба сутуни дарвоза бархӯрд ва вориди дарвоза гардид. боз футболбозони дастаи Локомотив Помир ба пеш мерафтанд ва боз як ҳуҷуми барқвори онҳо дар дақиқаи 60-ум боз бо гол ҷамъ шуд. ин зарбаи Озодбек Панҷиев буд ки нотарсона аз дур зарба зад ва ин ҳам Иван Пономаренкоро дар ғафлат гузошт. бубинед бисёр зарбаи олӣ ва тӯб баъди ба замин задан маҷбурашро дигар кард ва футболбозони дастаи Локомотив Помир ба сафи пеш баромаданд. ин ҳам таъсири ҳамон бозие буд ки футболбозони дастаи Локомотив дар даври гузашта ҳам Кӯктошро бо ҳисоби 2-1 мағлуб карда буданд ва имрӯз ҳам мехостанд ки дар ин бозӣ пирӯзӣ ба даст оваранд. ва ҳарчанд Шодибек Ғафоров дар дақиқаи 69-ум ҳамин тӯбро бисёр ҳам олӣ бо сараш ба сӯри дарвоза равон карду ҳисобро баробар кард, аммо бо дили гарм барои ғалаба мубориза бурдан дар ҳаракати футболбозони дастаи Локомотив Помир эҳсос мегардид ва онҳо дар дақиқаи 86-ум ҳамон тавре ки гуфтам Манучер Сафаров баъди ба майдон омаданаш голи пирӯзиоварро ба дарвоза зад ва дар натиҷа Локомотив Помир бо ҳисоби 3-2 ба пирӯзӣ ноил шуд ва боз се имтиёзи ниҳоят заруриро ба сабаби дастовардҳояш ҷой кард ва метавонад ки дар боқӣ мондан дар лиги олӣ кӯмак намояд. аҷаб нест ки аз солортарин дастаҳои Тоҷикистон чемпиони ҳафткаратаи мамлакат Григорий Тадаз сафи дастаҳои лиги олиро дар мавсими соли 2021 тарк гӯяд. далел ба ин гуфтаҳо бозиҳои охирина ҳастанд ки ин даста дар чемпионат мегузаронад. дар даври 16-ум дастаи Истаравшан ки имсол барои ин даста ҳам мавсими бебарор номида мумкин аст, Григорий Тадазро ба ҳузур пазируфт. дар бозии байни дастаҳои Истаравшан ва Григорий Тадаз барои ҳарду даста холҳо зарур буданд. аз ин ро муҳимияти ин бозӣ аслан барои соҳибони майдон буд ки имрӯз чӣ гуна метавонанд ки тақдири бозиро ба нафъи худ ҳал кунанд. онҳо тавонистанд ва қаҳрамони ин вохӯрӣ маҳз капитани дастаи Истаравшан Илҳом Баротов гардид. Илҳом Баротов дар маҷрои ин бозӣ тавонист на танҳо ҳамин ҳолатеро ки бо гол анҷом медиҳад дар дақиқаи 22-ум, балки голҳои дигар ҳам занад. имрӯз ҳамаи ҳуҷумҳое ки Истаравшан ташкил мекард маҳз тавассути Илҳом Баротов сурат мегирифт. ҳоло бубинед инҷо як партофт хеле аз масофаи дур 4 нафар муҳофизатгарони дастаи Григорий Тадаз Илҳом Баротовро аз назар дур карданд ва Илҳом тавонист ки
ҳисобро боз кунад. ҳоло ин ҳолат бори дигар ба шумо нишон дода мешавад ва Фатҳулло Бобоев дарвозабони дастаи Регри Тадас ҳам хеле аз дарвоза дер баромад. хуб дар мавриди дигар инҷо тӯб ба дасти бозингари дастаи Регри Тадас меафтад, мерасад ва Насим Ҳамидов бе ягон дудилагӣ, ҳоло бори дигар бубинед дар инҷо бале ҳолати бозӣ бо даст буд ва бе дудилагӣ ба тури дарвозаи ба сӯи дарвозаи дастаи Регри Тадас зарбаи пеналти таъин мекунад ва дар назди тӯб ҳамон Илҳом Баротов аст. Илҳом Баротов зарба мезанад, аммо тӯб ба сутуни дарвоза бархӯрда аз майдон ба майдон бармегардад. Яъне бубинед, ҳоло бубинед ин зарбаи ниҳоят сахт, бисёр ҳам қавӣ буд. Дарвозабон самти парвози тӯбро пайхаз кард Фатҳулло Бобоев, вале ба муваффақият ноил нашуд Баротов. аммо дар мавриди дигар ҳоло бубинед инҷо боз як маҳорати фардии Баротов бисёр ҳам хуб муҳофизатгарро сари роҳи худ гирифт, зарба зад ва дар натиҷа Фатҳулло Бобоев ин зарбаро гардонда бошад ҳам Илҳом Баротов тавонист онро баъдан ба тури дарвоза равон кунад. Дақиқаи 65 2-0 Исаравшан бартарии худро боз ҳам бештар мекунад. бубинед инҷо ҳам боз ду нафар бозигарони хати дифои дастаи Исаравшан Регри Тадас бубахшед ба хатогӣ роҳ медиҳанд ва барои Илҳом Баротов ки танҳо дар хати пеш буду ба ҳуҷум мерафт, тавонист ки аз манфиат истифода барад ва ба дастаи Исаравшан голи дуюмро орад. Голи севум ҳам дер давом накард. баъди 6 дақиқаи голи дуввум боз як ҳуҷуми дигар, боз як зарбаи қотеъ ниҳоят сахт аз ҷониби Илҳом Баротов ва ин ҳамлагари мумтоз сеюмин тӯби худро дар ин бозӣ ба самар расонда хетрик кард. агар голе ки дар аз нуқтаи ҷазои пеналти мезад, он вақт покер мешуд 4-0, вале барои капитани дастаи Исаравшан ин се гол ҳам натиҷаи умедбахш ва хуб ҳам ҳаст. футболбозони дастаи Исаравшан бо тамоми ҳастӣ ба ин бозӣ дода шуда буданд ва он чизе ки Алиёр Ашурмамадов барои онҳо дастур дода буд иҷро мекарданд ва боз тавонистанд 3 дақиқа пеш аз анҷоми вақти асосии бозӣ бо ҳамин голи Абдураҳмон Қурбонов ҳисобро 4-0 кунанд. акнун мубориза барои дар азинаи охир ва нӯҳум халос шудан байни ин дастаҳо идома меёбад ва Локомотиви Помир ҳам кӯшиш мекунад ки ин дастаҳоро аз паси худ гузорад. бозӣ бо ҳисоби 4-0 ба анҷом расид ва як бозии дигар бо иштироки Файзканд ва Душанбе 83 ҳам бо ҳисоби 1-1 ҷамъбаст шуданд. бозиҳои даври 17, 26 ва 27 сентябр барпо мегарданд. Регри Тадас бо Файзканд, Кӯктош бо Исаравшан, Хатлон дар бозии марказӣ бо Хуҷанд, клуби марказии варзиши Артиш бо чемпион Истиқлол ва Душанбе 83 бо Локомотив Помир қува месанҷанд. ин бозиҳоро шумо тавассути шабакаҳои варзиш ва футбол дида метавонед. имрӯз бошад дастаи аввалине ки ба бозиҳои нимниҳоии ҷоми Тоҷикистон рохат гирифтааст маълум шуд. дар ин бора дар барномаи навбатии мо ки рӯзи панҷшанбе доир мешавад муфассал маълумот хоҳед гирифт. акнун таваҷҷӯҳи шуморо ба бозиҳои чемпионатҳои кишварҳои Осиё ҷалб мекунем. дар чемпионати ҳамсояи кишвари мо Ӯзбекистон дар даври 16 дастаи навбаҳори намангон ки дар ҳайаташ эҳсони панҷшанбе ҳунарнамоӣ мекунад дар майдонаш Андиҷонро қабул карда натиҷаи мусовии 0-0-ро бар ҷой гузошт. эҳсон дар дақиқаи 53 легионери Рустабор Павел Галинскийро иваз кард. таваҷҷӯҳ мекунем. дастаи навбаҳори намангон дар варзишгоҳи марказии ин шаҳр ҳарифи навбатии худро қабул кард Андиҷонро ва Андиҷон дар зинаи охири ҷадвали мусобиқоти чемпионати Ӯзбекистон ҷой гирифтааст ва ин дастаҳо бозиҳои хеле зиёде гузарониданд ва дар 25 вохӯрие ки бо ҳам гузарониданд ғалаба бар ҷониби навбаҳор аст ки 9 маротиба дар он пирӯз гардидааст ва 7 маротиба бозиҳоро бохтааст. дар ин бозӣ ҳам бартарии футболбозони навбаҳор хеле зиёд буд. онҳо кӯшишҳои зиёд карданд ки
ҳисобро кушоянд, вале дарвозабони дастаи меҳмонон Аҳтамов хуб бозӣ мекард. ин зарбаҳое ки зада мешаванд дарвозабон рафт мекунад. дар қисми аввал ба чизе навбаҳор гуфтам мумкин аст ки комёб нагардид, аммо дар нимаи дуюм баъди ба майдон омадани эҳсони панҷшанбе ки ҳоло ин зарбаашро мо мебинем, боз хатарноктар ҳуҷум мекард ва футболбози мо вазъиятҳои ниҳоят қулайро истифода мебурд ки ҳоло мову шумо боз мебинем. Як зарбаи дигари эҳсони панҷшанбе нигоҳ кунед, аз байни чанд нафар муҳофизатгарон боз тавонист дарвозабонро ба ташвиш овард ва як партофти ӯ бо гол анҷом ёфт, аммо онро дар ҳолати ғайрибозӣ маънидод карданд. дар идомаи ин дарв бунёдкор бо АГМК ва Қизилқум бо Машъал қувва месанҷанд. ҷадвали мусобиқа чунин шакл гирифтааст. мегузорем ба бозиҳои лигаи чемпионҳо ки дар варзишгоҳи кишвари Қатар идома доранд. дар гурӯҳи А мубориза тезутун мегузарад. алҳол ягон даста имконияти худро барои ба даври дигар гузаштан аз даст надодааст. аммо мавқеи дастаи Ал-Ваҳдаи ҷиддаи Арабистони Саудӣ ба он далолат мекунад ки ин даста соҳиби зинаи аввал хоҳад шуд. дар даври навбатии истиқлоли Эрон бо Ашшуртаи Ироқ вориди майдон шуданд. бозӣ байни дастаҳои Истиқлол ва Ашшурта дар варзишгоҳи Халифа Интернешнл стадиуми шаҳри Доҳа баргузор шуд ва ин бозӣ ҳарчанд бисёр ҳам муҳим буд барои ҳарду даста, вале футболбозонашон натавонистанд ба пирӯзӣ ноил шаванд. футболбозони дастаи Ашшуртаи Ироқ дар ин вохӯрӣ аввалин шуда ҳисобро боз карданд. ҳамин ҳолате ки мо шумо мебинем дар дақиқаи 26-ум ба амал омад ва Мазенфайёз тавонист ки ҳисобро боз кунад. футболбозони Ашшурта то дақиқаи 68-ум ҳамин бартарии як голашонро нигоҳ доштанд, вале ба онҳо муяссар нашуд ки ин ҳолатро бо ғалаба ҷамъбаст кунанд ва дар натиҷа дар дақиқаи 68-ум Мутаҳарӣ тавонист голи ҷавобиро ба самар расонад. дар мадори ин бозиҳо Ал-Аҳли Саудӣ бар Истиқлол 2-1 ғалаба карда буд. Шурта аз Аҳли Саудӣ бо ҳисоби 1-0 мағлуб шуда буд ва дар навбати худ як бозии дигаре ки дар бозиҳои гурӯҳӣ буд, Шурта Ал-Аҳли Арабистони Саудиро мағлуб кард. ин голе ки ҳоло тақдири ин бозиро ба натиҷаи мусовӣ кашид ва мо аллакай гуфтем ки ин тӯбро Мутаҳарӣ дар дақиқаи 68-ум ба самар расонид. дар ин вохӯрӣ хатокориҳои хеле зиёд буданд. 3 корти зард ба футболбозони дастаи Истиқлол ва 3 корти дигар ба дастаи Ашшуртаи Ироқ дода шуд. футболбозони эронӣ боз як голи дигарро ҳам ба самар расониданд, вале инҷо довар ин ҳолатро ба назар нагирифт ва бозӣ бо ҳисоби 1-1 ба поён расид. дар бозиҳои гурӯҳи Б мусовии дастаи Пахтакорро бо Шабоб Ал-Аҳли Дубай қайд кардан ба маврид аст. дар ин гурӯҳ аллакай ғолиб муайян шудааст. Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ соҳиби ҷоми лигаи чемпионҳои соли гузашта ба марҳилаи баъдӣ рохат гирифт. бозии даври шашуми ин гурӯҳ ки дар он Пахтакор бо шаҳри худрӯи Машҳад вориди майдон мешавад ва Ал-Ҳилол бо Шабоб Ал-Аҳли Дубай майдондорӣ менамояд, тақдири ҷои дуввум ҳал хоҳад шуд. футболбозони дастаи Пахтакори шаҳри Тошканд имконияти хуби ба бозиҳои файрплей баромаданро доранд ва дар ин рӯзе ки бо Шабоб Ал-Аҳли Арабистон бозӣ карданд, барои онҳо ғалаба муҳим буд. Шабоб Ал-Аҳли ҳам метавонист баъди пирӯзӣ ба даст овардан ба зинаи дуввум барояд, вале футболбозони дастаи Пахтакор бозии хуб нишон доданд ва нагузоштанд ки футболбозони дастаи Шабоб Ал-Аҳли дар ин вохӯрӣ пирӯзӣ ба даст оранд. дар ин гурӯҳ, дар гурӯҳи Б, Пахтакор бозии гузаштаашро бо ҳамин даста бо ҳисоби 2-1 ба нафи худ анҷом дода буд. аз ин рӯ Шабоб Ал-Аҳли кӯшиш зиёд кард ки ба бохти аввалаш ҷавоб гардонад, вале натавонист ва ин зарбаҳо хато рафтанд. ба ин нигоҳ накарда дар ҳамин бозиҳои гурӯҳи Б Ал-Ҳилол пешсафиро аз даст надодааст. 2-0 ба шаҳри худро, баъдан
пахтакор шаҳри худро бо ҳисоби 3-0 мағлуб намуд. Ал-Ҳилол бар Шабоб ҳоло ки ин даста дар майдон аст бо ҳисоби 2-1 фирӯз омад ва боз дар як бозии дигар аз Шабоб шаҳри худрои Машҳадро ба шикаст рӯбарӯ кард 1-0. Ал-Ҳилол бошад дар як бозӣ бо пахтакор мусовӣ бозид ва бозии дигарашро бо ҳисоби 2-1 ба нафи худ анҷом дод. аз ин рӯ дастаи Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ дар зинаи аввали ҷадвали мусобиқот қарор дорад. хуб ин бозии ниҳоят муҳим ки бо ҳуҷумҳои пайдарпайи ҳам пахтакор ва ҳам Шабоб гузашт бенатиҷа 0-0 ба поён расид ва дастаҳо ба гирифтани як имтиёзӣ қонеъ карданд. шоми дирӯз бозиҳои даври панҷуми гурӯҳи С ва Д хотима ёфтанд. Дар гурӯҳи С чемпиони феълии Қатар дастаи Аз-Зуҳайл дар баробари дастаи Персиполиси Эрон пирӯзӣ ба даст оварда ба зинаи аввали ҷадвали мусобиқот роҳ ёфт. Дар ин гурӯҳ то ҳол масъалаи кадом дастаҳо муборизаро барои ҷом идома медиҳанд рӯшан нест. лаҳзаҳои бозии Персиполис ва Аз-Зуҳайлро тамошо мекунем. дастаҳои Эрон чемпионҳо ва онҳое ки дар лигаи чемпионҳои Осиё бозӣ мекунанд ҳунарнамояшон каме ҳам бошад имсол хеле меланганд, сустар бозӣ мекунанд. дар вухӯрӣ бо дастаи Аз-Зуҳайли Қатар ҳам футболбозони дастаи Персиполиси Эрон хуб ҳунар нишон дода натавонистанд ва дар натиҷа боз ҳамон қаҳрамонии Алмаз Алӣ буд ки дар ин вухӯрӣ бо як зарбаи пеналти футболбозони Аз-Зуҳайлро ба ғалаба ноил кард. имуман ин дастаҳо бозиҳои хеле зиёде гузаронидаанд ва аз 8 вухӯрие ки ҷамъбаст шудааст 3 вухӯрӣ бо ғалабаи дастаи Персиполис ва 4 вухӯрӣ бо ғалабаи Аз-Зуҳайл анҷом ёфтааст. ҳоло дӯстони гиромии Алмаз Алӣ аст ва бо зарбаи сахти худ ӯ тавонист ки тӯбро ворidi дарвоза намояд, аммо дар Ҳамид Лак дарвозабони дастаи Персиполис мавриди зарбаро пай набурд ва бубинед ин ором бе як гуфтам мумкин аст ки душворӣ тӯб ба самти холии дарвоза ворид шуд. дар ин гурӯҳ дар гурӯҳе ки ҳоло шумо мебинед Персиполис дар зинаи дуввум аст, вале бохти ин даста бо дигар дастаҳое ки дар ин гурӯҳ рақобат мекунанд метавонанд ки минбаъд боз ин дастаро ба сафи қафо кашанд. Шарҷа 7 имтиёз дорад, Персиполис ҳам 7 ва Аз-Зуҳайл бо 9 имтиёз дар садри ҷадвал қарор дорад. аммо дастаи Ат-Таъоуни Арабистони Саудӣ ҳам имконияти ба даври дигар баромаданро дорад ва 6 имтиёзро дорост. дар ягона гурӯҳе ки даври охирини бозиҳо ба натиҷаи ду дастаи муваффақ таъсир намерасонад гурӯҳи Д мебошад. дастаҳои Ан-Насри Ар-Риёз ва Асади Қатар бо касби аксари имтиёзҳо аллакай ба бозиҳои ҳазфӣ роҳ ёфтанд ва бозии Ан-Наср бо Ал-Айни Аморот ва Асад бо сипоҳони Эрон ба ҷуз аз расмият ва ишғоли зинаи сеюм роҳи бозиҳоро барои ҷоми имсола барбастааст. песафи гурӯҳ Ан-Наср ва Асад дар даври панҷум дар бозии байни ҳамдигарӣ натиҷаи мусолиматомези 1-1-ро бар ҷой гузоштанд. дастаи Асади Қатар чун ҳамешагӣ бозиҳои худро дар варзишгоҳи Шайх Ҷосим бин Ҳамад мегузаронад дар шаҳри Давҳа ва ҳоло ба мо хабареро нишон медиҳанд ки сармураббии дастаи Садро ба ӯҳда дорад ва алҳол ҳунарнамоии ин даста на он қадар гуфтам мумкин аст ки дар ин бозиҳои имсола хуб аст. ба ҳар нав Сад дар зинаи дуюм қарор дорад ва аллакай масъалаи ба даври дигар гузаштанро ҳаллу фасл намудааст. дар ин гурӯҳ маҳз ҳамин бозие ки ҳоло мову шумо тамошо дорем бо иштироки пешсафони гурӯҳи Д анҷом ёфтааст ва дар ин вухӯрӣ дақиқаи 22 футболбозони дастаи Ан-Насри Ар-Риёз дар дақиқаи дуюм тавассути голи 22 тавассути голи Ғанам ҳисобро боз карданд. 1-0
ва кӯшишу ғайрати футболбозони дастаи асад дар нимаи дуввум ба онҳо имконият дод ҳоло ин голи задашударо бибинед бисёр аз як зовияи хеле зебо аз зери пои дарвозабон Саъд Ашиб ва тӯб вориди дарвоза шуд. аммо дар мавриди дигар футболбозони дастаи асади қатар ба худ омаданд ва дар дақиқаи 88 бағдод бунёдҷаҳ яке аз нишонзанҳои беҳтарини ин даста таносуби баробариро дар майдон гузошт. ва ҳоло мову шумо хабиро мебинем ки дастур медиҳад ки то футболбозонаш боз ба задани гол муваффақ шаванд, аммо гуфтем натиҷаи мусовӣ ин дастаҳоро ба бозиҳои минбаъда рохат дод. دوستان گرامی در همین جا برنامه نوبتی فوتبال اسیا رو با انجام میرسونیم. البته طور پای بردید کوشش ما برای ترغیب فوتبال اسیا در این برنامه روانه گردیده است و روزهای نزدیک با عضوان خود نیز شروع خواهیم کرد. باقی سربلندی و پیروزی شما آرزوی ماست. خود رو احتیاط کنید. маблағҳои худро бо самараи бештар идора кардан мехоҳед? барои корти лаҳза дар сомонаи lahza.megafon.tj дархост гузоред ё омода онро дар худи идораи Мегафон Тоҷикистон дастрас намоед. ана акнун шумо дорандаи комёби корти кобрендинги лаҳза аз ҳумо ва Мегафон Тоҷикистон гардидед. бо ёрии он шумо метавонед қарзҳоро осон ба даст оред. интиқолҳои пулиро аз Русия қабул намоед. онро ба ҳамёни замимаи Мегафон Лайв ё ҳумо онлайн пайваст кунед ва ҳамаи афзалиятҳоро бо роҳи бозҳамдастрас истифода баред. ҳангоми анҷоми пардохт бо корт тавассути замимаи Мегафон Лайв ба шумо дар доираи барномаи раҳмат қолҳо тӯҳфа мегарданд. корти лаҳза аз Мегафон Тоҷикистон ва ҳумо маблағҳоро бо самар идора намо.